дональд трамп президенти иёлоти муттаҳидаи амрико рӯзи 21 апрел оташбас бо эронро барои муҳлати номуайян дароз кард то ду кишвар барои расидан ба сулҳ имкони гуфтугӯ дошта бошанд. ин қарор чанд соат пеш аз поёни муҳлати оташбаси дуҳафтаина гирифта шуд. трамп дар шабакаи Truth Social навишт ки бо дархости покистон ба хотири даст ёфтан ба созиши ягона миёни ду кишвар аст идомаи ҷанг худорӣ кард. трамп пештар гуфта буд ки агар давоми 2 ҳафта эрон ба созиш розӣ нашавад, зерсохторҳои барқӣ ва пулҳоро бомбаборон хоҳад кард. ҳомиёни ҳуқуқ ҳушдор доданд ки чунин кор метавонад ҷинояти ҷангӣ шумурда шавад. иёлоти муттаҳидаи амрико ва исроил рӯзи 28 феврал ба эрон ҳамла карданд. ҷанг тамоми ховари миёнаро фаро гирифт ва ҳазорон нафар кушта шуд. трамп дар паёмаш гуфт ки нирӯҳои амрикоӣ ҳамчунон роҳи баҳрии эронро баста нигоҳ медоранд. раҳбарони эрон ин амалро ҷангталабӣ номиданд. эрон гулӯгоҳи ҳурмузро ба рӯи ҳама киштиҳо бастааст. амрико иҷоза намедиҳад ки киштиҳои эрон низ аз ин ҷо гузаранд. теҳрон ҳафтаи гузашта эълон кард ки гулӯгоҳро боз мекунад, вале вақте трамп гуфт ба муҳосираи баҳрии эрон идома медиҳад, эрон қарорашро бекор кард. трамп талош дорад ба созише бо эрон даст ёбад ки аз болоравии қимати нафту бозори саҳм ҷилавгирӣ ва ҳамзамон эронро водор ба қатъи барномаи ҳастаиаш кунад. ӯ борҳо гуфтааст ки бояд эрон аз урани ғанишудааш даст кашад, чун агар он каме дигар кор кард шавад, имкони сохтани силоҳи ҳастаӣ вуҷуд дорад.